Ассалому алейкум духтарако, ҳама кас асозе назин хуш омадем ба канали мо. Духтаро имрӯз оиди ана ҳамин радиола барои чӣ даркурай, барои кадом одамо даркурай духтарако. Ана ҳамин радиола асосан барои иҷада гуфта шудагие ки барои инҷа печень, яъне ҷигар, барои ҷигар фоида дорад. Ана ҳамин чиз барои одамое ки мисол касалии ҷигар доранд. Баъд ана боз кадом одамо истифода бурда метавонанд гуфта ки вақте ки бисёр стресс данд, мисол ҳамин садик ҳаста, мисол дигар ҷо ҳаста ки мисол бисёр стресс мегиранд одамо, бисёр мисол энергияшонро сарф мекунанд. Барои ана ҳамон одамо одамое ки тез тез монда мешаванд, одамое ки кори шабона мекунанд, барои ана ҳамоно. Баъд одамое ки мисол мехоҳанд всегда ки мисол ҳамеша ҷигаршон солим бошад, барои ана ҳамон одамо ана ҳамин радиола гуфта шудагия духтарако. Ҳамин радиола чизе ки барои мисол ҷигар даркурай метавонен гирен истифода барен. Дар составаш бисёр чизҳои хуб дорад духтарако. Инҷа ҳастай ки мисол ина брокколи нависондагия, куркума, по-моему инҷа женшен дорад, бо ина мақа ёша намедонам, ин худаш ба фикрам кати ана ҳамин витаминай. Биёин хай мекушоем дарунша мебинем ки чӣ хелай ҳамин чиз. Ман ака чӣ дошта бошад гуфта якум бор заказ кардам. Духтаро дидем? Гуфтам чия ина ранги таблетка, ина ҳамин будай таблеткаш духтарако. Ина рангаш сурхай, дар якташ мисол 10тагӣ дошта, дар инҷа чандо надошта бошад. Мебинем да 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12та 10тага, значит 120 дона доштаи духтаро. ана ҳамина касе ки мехоҳад духтаро гирен истифода барен, одамо ки ҷигаршон касалай аз ҳамин расторобша гирен истифода баранд. Ин ҳамин чанд касалиҳои дигарда бо фоида дорад духтаро, метавонен гирен истифода баранд. Агар кати заказ карданӣ бошад, ин боро аз Корея мебиёд духтаро, нависем.